Салом, бинандагони гиромӣ! Барномаи хабарии Паём Нюз аст. Дар студия Шӯҳрати Раҳматулло. Сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз: бо ҷурми гирифтани пора дар ҳаҷми 50 000 доллар раиси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боздошт шудааст. 18 ҷавони роғунӣ бо ҷурми ифротгароӣ маҳкум ба зиндон шуданд. Ҳукмҳои рекордии Тоҷикистон сафири Олмонро шок кардааст. Бо ҷурми гирифтани пора дар ҳаҷми 50 000 доллар раиси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боздошт шудааст. Бино ба иттилои манобеи Тоҷнюз, дар Агентии мубориза бо фасоди Тоҷикистон дар вилояти Суғд Сангинзода Хуршед Алӣ ҳамроҳ бо миёнарав ва ронандааш ҳудудан як ҳафта қабл боздошт шудаанд. Тибқи қонун, мақомот иҷозаи боздошти судяҳоро бидуни иҷозати президенти кишвар надоранд, аммо санади иҷозати боздошти раиси додгоҳи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби Додгоҳи Олии Тоҷикистон содир шудааст. Парвандаи марбут ба ин қазия дар ҳоли ҳозир таҳқиқ мешавад ва ба хотири нигаҳдории сирри тафтишот ҷузъиёти бештари он ифшо карда намешавад, гуфт манбаъ. Сангинзода Хуршед Алӣ моҳи майи соли гузашта бо фармони президент ба вазифаи раиси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъин шуда буд. Қаблан ӯ дар вазифаи раиси додгоҳи ноҳияи Шаҳристон кор мекард. Коршиносон мегӯянд, Сангинзода бо пардохти пора ба зудӣ озод хоҳад шуд. Чанд рӯз қабл ҳамкасби дигари ӯ, Искандар Саидзода, ки бо 111 ҳазор доллар пора дастгир шуда буд, ба озодӣ баромад. Аммо дар ҳамин ҳол сокинони боздоштшудаи деҳаи Қалъаи Нави шаҳри Роғун, ки сару садоҳои байни мардум ва матбуоти кишвар ба вуҷуд оварда буд, маҳкум ба зиндон шуданд. Бештари онҳо бо моддаи 307 Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор карда шуданд. Сабуктарин ҳукм ба духтури деҳа Саидов Файзиддин дода шуд, ки 3,5 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Шӯҳрат Фатҳиддинов барои 10 сол равонаи маҳбас ва боқимонда 16 нафари дигар аз 5 то 5,5 сол ҳукм гирифтаанд. Писари ман ягон гуноҳ надорад, дар ягон гурӯҳ, дар ягон ҳизб шомил набуд. Ман бегуноҳӣ писари ман худам кафолат медиҳам. Ман як писар дорам, якам ягона писар дорам. Ма вай хушрӯ тарбия кардагӣ. Охи, ман соҳиби 11 фарзандам. И ду ташқати ман чиям, дурудакӣ дорам. Охи, ман як кампири пенсионерам, 110 сомо пул мегирам, ба ҳамиё мерас бионе додарам. Ман ё меёрам ҳамиёрам, ох, мехӯрам. Мара бегуноҳ хади раҳ гирифтагӣ овардагиан, маҳкам кардагиан. Бачаи ма билет доштак, Россия мерафт, дар муҳоҷират, бисёр вақт дар муҳоҷиратан. Ҳами 2 моҳ, 3 моҳ хеле дар хона места. Зиндагии кӯдак доранд, мо сағира калон кардем. Ҳамин одамои ҳамин ҷомадагӣ бисёр беотаанд. Як касаб як огоҳӣ ақаллан гирифтагӣ мешидан, мо мегуфтем, ки хай, бачаҳомон ягон гуноҳ доранд, химон як чизе мекардем. Ҳамаи маҳкумшудагон ҷавонони аз 20 то 35 сола ҳастанд, ки ба гуфтаи шоҳидон айби ягон нафари эшон дар додгоҳ собит нашудааст. Байни 18 нафар шаш узви ду хонавода, се нафарӣ бародар ҳастанд. Ҳолгер Грин, сафири Олмон дар Тоҷикистон, имрӯз, 8 август, зимни конфронси ифротгароии ҷавонон ҳамчун таҳдид ба амнияти Осиёи Марказӣ дар Душанбе аз шеваи бархурди ҳуқуқӣ бо гумонбарон ва муттаҳамон бо ҷурмҳои ифротгароиву террористӣ ёдовар шуда гуфт: Дар Олмон барои экстремизм ҷавобгарӣ ва ҷазо пешбинӣ нашудааст. Дар Олмон танҳо барои амалҳои содиршудаи террористӣ ва терроризм ҷазо татбиқ мешавад. Дипломати Олмон бо ёдоварӣ аз таҷрибаи кишвараш аз коршиносону иштирокдорони конфронс, ки аз кишварҳои Осиёи Марказӣ низ иштирок доранд, суол кард, ки дар таҷрибаи кишварҳои шумо чӣ гуна аст. Ин нахустин интиқод ва нигаронии Ҳолгер Грин дар бораи ифротгароӣ набуд. Ӯ як моҳ қабл зимни нишасте дар Душанбе бо ишора ба афзоиши ҳабси муттаҳамон дар ифротгароӣ суол карда буд, ки магар ба ҷуз зиндонӣ кардани муттаҳамон дар ифротгароӣ роҳи дигар вуҷуд надорад? Мақомоти интизомии Тоҷикистон дар пайи марги мармузи полковник Кенҷабой Ҷураев, сардори раёсати кадрҳои Палатаи ҳисобии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноӣ боз кардаанд. Ҷасади ин сардори раёсати кадрҳои Палатаи ҳисоби Тоҷикистон пас аз 6 рӯз аз маргаш дар минтақаи Хоҷаоби Гарми Варзоб пайдо шудааст. Наздикони ин мақоми Палатаи ҳисоби Тоҷикистон гуфтаанд, ки Ҷураев дар рухсатӣ ва машғули дармон будааст. Ба гуфтаи наздикони Ҷураев, 22 июли моҳи гузашта афроде ба хонаи вай меоянд ва полковник Кенҷабой Ҷураевро бо баҳонаи хариди дору бо худ мебаранд. Пас аз ин ба хона боз нагаштааст. Полковник Кенҷабой Ҷураеви 40-сола қабл аз интихоб шудан ба унвони сардори раёсати кадрҳои палатаи ҳисоби Тоҷикистон дар Вазорати кишвар ва Ожонсии давлати мубориза бо фасоди ин ҷумҳурӣ фаъолият мекард. Акнун мухтасар аз рӯйдодҳои ҷаҳон ва минтақа. Аъзои ҳаракати тундгарои Давлати Исломӣ дар Афғонистон чанде аз силоҳҳои замонавии амрикоиро аз худ кардаанд. Бино ба иттилои оҷонсии Рейтерс, ин гурӯҳ аксҳои норинҷак, мушакҳои ҳамшаванда, дастгоҳи мухобиротӣ ва техникаи дигареро, ки низомиҳои амрикоӣ истифода мебаранд, нашр намуданд. Дар аксҳо ҳамчунин ҳуҷҷатҳои яке аз сарбозони артиши Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико дида мешавад. Ба иттилои ин хабаргузорӣ, Давлати Исломӣ низомиҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ин аслиҳаро зимни яке аз амалиёт аз даст додаанд. Фармондеҳии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико талош дорад муайян кунад, ки ин амалиёт кай ва дар куҷо рух додааст. Маҷлинда Келменди 25-сола, нахустин варзишгари Косово, барандаи медали тиллоии Олимпиада дар Рио де Жанейро дар бахши ҷудо шуд. Кишвари Косово, ки соли 2008 истиқлолияташро аз Сербистон эълон кард, барои нахустин бор аст, ки дар бозиҳои мӯътабари варзишӣ иштирок мекунад. Ин кишвари хурди Балкан соли 2014 ба узвияти Кумитаи байналмилалии олимпӣ пазируфта шуд. То он замон варзишгарон, аз ҷумла Маҷлинда Келменди, зери парчами кишварҳои дигар ҳунарнамоӣ мекарданд. Дирӯз дар шаҳри Истанбули Туркия тазоҳуроти мардумии бузурге бо иштироки раисҷумҳури ин кишвар Раҷаб Тайиб Эрдуғон барпо шуд. Ба гуфтаи созмондиҳандагони тазоҳурот, беш аз 5 миллион нафар ширкат карданд. Раисҷумҳури Туркия ҳини суханронӣ гуфтааст: бо дидани ин анбӯҳи мардум душманони мо ғамгин шуданд, мусибатзада гаштанд, ҳамчунон ки субҳи 16 июл шок шуда буданд. Пешгирии кӯшиши табаддулоти ҳарбӣ дар Туркия собит кард, ки ин кишвар мағлубнашаванда аст. Бо ҳамин барномаи хабарии Паёмнюз ба охир расид. Хайр, то рӯзи дигар, худо ҳофиз.